Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Дар доираи талаботи қонунзистан маънии онро дорад ки шахс ҳаёти солимро пеш бурда ба қадри осоиштагӣ мерасад. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд дар самтҳои муқовимат ба ҷинояткориву ҳуқуқвайронкунӣ ва дигар чорабиниҳои соҳавӣ шинос менамояд. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳо. Дар саҳифаи аввалини барнома кирдори ба ҷомеа хавфноки истиқоматкунандаи ҷамоати диҳоти Нофароҷи шаҳри Истаравшан Шаҳрванд Шокир Қушқорзодаро манзур медорем. дуздии моли калони шохдор аз манзилҳои истиқомативу заминҳои саҳроӣ ва бо роҳи қаллобӣ ба даст овардани чорвои аҳолиро милитсия ба ӯ нисбат медиҳад. интихоби роҳи нодурусти зиндагӣ ваъдахилофию қаллобиҳои пай дар пай ва ҳолатҳои дуздии моли калони шохдор сабаб шуд ки Шаҳрванд Қушқорзода Шокир соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати диҳоти Нофароҷи шаҳри Истаравшан дар курсии айбдорӣ нишаста дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Истаравшан нисбаташ бо моддаи 244 кодекси ҷинояти дуздӣ ва 247 кодекси ҷинояти қаллобии парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. Амали зишти ба ҷомеа зараррасони ӯро дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ милитсия ошкор намуд. Номбурда санаи 28 сентябр баъди тасарруф кардани як сар моли калони шохдор дастгир шуд. Дар ҳудуди заминҳои саҳроии деҳаи даҳяки ҷамоати диҳоти Нофароҷ чорвои 8000 сомонӣ арзишдоштаи ҳамдеҳаи худ Бахтиёр Воситовро дуздида худи ҳамон рӯз боздошт ва моли калони шохдор ба соҳибаш баргардонида шуд. Дар ҷараёни корҳои тафтишию оперативӣ даст доштани гумонбаршуда боз дар ду ҳолати дуздӣ солҳои пеш содиршударо милитсия маълум намуд. ҳамзамон гумонбаршуда боз дар се ҳолат бо роҳи фиреб ба боварии ҳамдеҳагонаш даромада тариқи насия чорвои онҳоро ба даст оварда минбаъд маблағашро пардохт накардааст. Агар аз ин се ҳолати ба қаллобӣ даст заданатон чӣ сабаб шуд ки шумо ба тасарруфкорӣ яъне ба дуздӣ даст додед? Чӣ шуморо кар мекунад? пули мардум кара тям фта бадам дастам бадам ба дуздӣ задам не. Чанд ҳолат дуздӣ содир кардед? Сета. Чӣ тасарруф кардед? Якта новаста гӯ дута гов. Дар ду ҳолати қаллобӣ чорвоҳои тасарруфшуда ҳар кадоме 2500 сомонӣ арзиш доштанд ва дар ҳолати дигар аз тақаллубкориҳои ӯ ҷарбдида 12000 сомонӣ зарар дидааст. гумонбаршуда Шокир Қушқорзода худро мутахассиси соҳаи чорводорӣ вонамуд карда, асосан ҳамдеҳагонаш сокинони деҳаи Обизулоли ҷамоати диҳоти Нофароҷро фиреб кардааст. ҷарбдидагони ҷинояти дуздӣ низ шинос ва ҳамдеҳагонаш мебошанд ки гумонбаршуда ба хонаи онҳо омаду рафт дошта аз макони нигаҳдории чорвояшон бохабар буд. Асосан аз куҷо ба дуздӣ даст медиҳед? Ман қушлоқ худамро сепқоқ ҷамъ мекардам, ҳамин чиз заметка мекардам, баъд амина медузидам. Гови калони дуздидаро чӣ хел мебурдед? Италка мерафтам. Ягон мошини истифода намекардед? нафаре ки ҷиноят содир намуда ба ҷомеа нороҳатӣ меоварад, албатта мутобиқи меъёрҳои қонун беҷазо нахоҳад монд. милитсияи шаҳри Истаравшан бо муайян кардани шахси ба ҷомеа зараррасон Шокир Қушқорзода хавфи идомаёбии бадрафториро пешгирӣ намуд. милитсияи шаҳри Хуҷанд низ аз боздошти ду нафар гумонбари ҷинояти дуздӣ хабар медиҳад ки воситаҳои нақлиётӣ дар саҳни биноҳо гузошта шуда ҳадафи онҳо қарор мегирифт. ҳар ду гумонбаршуда пеш суд шуда ва гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ доранд. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯии милитсияи шаҳри Хуҷанд ду ҷавонеро ғофилгир намуд ки дуздӣ аз дохили воситаҳои нақлиёти беназорат гузоштаро ҳадафи нобакорӣ қарор медоданд. шаҳрвандон Маҳмадхоҷаев Муҳаммад Икромҷонович соли таваллудаш 2003 ва Содиқов Садриддин Саид Мурсалович соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд дар аввалин лаҳзаи шурӯъ кардан ба дуздӣ ва содир намудани се лаҳзаи ҷиноят ки санаҳои 24 ва 25 сентябр ба қайд гирифта шудааст муайян ва ба дасти милитсия афтоданд. ҷавонони кажрафтор дар ҳоле ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб мешаванд ки пештар аз 2 то 4 маротиба барои дуздӣ суд шуданд. услуби дуздиҳо бо истифода аз корт, кушодани дари автомашина ва аз дохили он дарёфту тасарруфи дороӣ ба мисли пул мебошад. сади мебоним шаб содида мебоним дасткод шаҳр мегаштем сиягда медизим. Асосан чӣ тасарруф мекардед аз дохили воситаи нақлиёт? пул, телефон. Мерафтем кодки зада мекушод, ман пулаша мегирифтам. Бо ҳамин тарз усул чанд воситаи нақлиёт ворид шуда шуд? 5 бор.
аз ҳудуди шаҳри Хуҷанд кадом интиқол? از شهر خوجند همین 31 میکرایون و سونی 33. гумонбаршудаҳо мамадхоҷаев ва содиқов ҳарчанд интихобану тахминӣ нақлиётҳоро ҳадаф қарор медоданд, бо тайёрӣ содир намудани дуздиҳо дар он дида мешавад, ки онҳо олоти кордро маҳз ба хотири истифодабарӣ бо худ гардонида дар якҷоягӣ вазифагузориҳоро маслиҳат мекарданд. Яке дари воситаи нақлиётро кушода медод, дуюмӣ дар натиҷаи кофтуков маблағи пулӣ ва дигар дороиҳоро дарёфт мекард. аз се ҳолати содир намудани дуздӣ дар умум онҳо 2800 сомони маблағи пулӣ ва телефони мобилӣ тасарруф карданд. айни ҳол бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд дуздиҳои бо ҳамин шева содиршуда ва изи содиршавиашон ба услуби гумонбаршудаҳо Муҳаммад Маҳмадхоҷаев ва Садриддин Содиқов ҳамонандро бо методҳои оперативию криминалистӣ мавриди тафтиш ва коркардҳои иловагии оперативӣ қарор додааст. чеҳраи ду наша ҷалоб сокинони ноҳияи Масчо дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ ошкор карда шуд. аз гумонбарон 1 килои 400 грамм воситаи нашадор мусодира гардид. дар фаъолияти бисёрсамтаи мақомоти корҳои дохилӣ пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии воситаи нашадор ва ошкору мусодираи он аз самтҳои афзалиятнокест, ки дар баробари хадамотҳои оперативӣ дигар сохторҳои таркибии милитсия низ сафарбар мешаванд. кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати амнияти дохилии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ тавонистанд ҳамин гуна ҳолати ҷиноятии қасдонаи барои ҷомеа хатарнокро ошкор намуда 1 килои 216,7 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш ва 183,9 грамм мухаддароти намуди афюн мусодира намоянд. шаҳрванд Ҳамроев Абдуаҳад Қаюмович соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи маҳаллаи Заравшони ҷамоати деҳоти Масчоҳи ноҳияи Масчоҳ дар ҷинояти мазкур гумонбар мебошад, ки мавқеи ӯ ҳамчун интиқолдиҳанда ва фурӯшандаи воситаи нашадор дида мешавад. ҳамзамон дар идомаи коркардҳои оперативӣ чеҳраи сарчашмаи паҳнкунандаи воситаи нашадор Зиёев Муҳаммад Ғозибекович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи маҳаллаи Сомониёни ҷамоати деҳоти Масчоҳи ноҳияи Масчоҳ муайян карда шуд, ки онҳо бо маслиҳати пешакӣ ба хариду фурӯши воситаи нашадор даст заданд. من همین وقتی که دست به افتادم 1 کیلو گرچیش قطی خیلی خطاگی خودم فهمیدم همین چیز نادرست به دسته در خانم کم دیگه داشتم خودم برآورده دادم کارگری دولت ده همین کار رو نکنید بچه همین کار طوری نیست. сарукоргирандагони воситаи нашадор Абдуаҳад Ҳамроев ва Муҳаммад Зиёевро ҳадафи ҷиноятӣ ба даст овардани маблағи пулӣ бо роҳи фурӯши воситаи нашадор муттаҳид кардааст, ки ба фарзияи оперативии дастраси милитсия гашта дар ин масир танҳо нестанд ва айни ҳол барои муайян кардани ҳаммаслакони онҳо чорабиниҳои иловагии тафтишию оперативӣ идома дорад. гуфтанд ба мавриде аст, ки дар натиҷаи коркардҳои марҳилавии оперативӣ аз Абдуаҳад Ҳамроев 1 килои 87 грамм мухаддароти намуди ҳашиш мусодира шуда, боқӣ монда 314 грамм воситаи нашадор зимни аз назаргузаронии манзили иstiqomatиаш дарёфт шудааст, ки ҳамагӣ аз ҷониби сарчашмаи паҳнкунанда Муҳаммад Зиёев ба ӯ дастрас шудааст. чарт ёфтам хулосига камтар нигоҳ дидам, барои бародарам додамаш пулаш пул додем, баъди намем чанд рӯз шуд халтидем. ин кори ман ғайриқонунӣ, ман аз гуноҳи худ пушаймонам. дигарорам совет наметиҳам ин корро накунанд, ин кори хуб нест. оғози парвандаи ҷиноятӣ дар асоси талаботи қисми 3 моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс натиҷаи ҷинояти қасдона мебошад. аммо ин хотимаи кор набуда, боздошти нафароне, ки иштирок ва шарикии онҳо ҳалқаҳои ин занҷири ҷиноятиро устувор намудааст, идомаи фаъолияти милитсия аст. мавзӯи дигар, чанд муддат мешавад, ки милитсияи Суғд бо мақсади пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ахлоқӣ, ки аз таъсири он маънавиёти ҷомеа зарар мебинад, дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти ахлоқ гузаронида истодааст. дар доираи амалиёти мазкур кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд марказҳои дилхуширо мавриди санҷиш қарор доданд.
пешгирӣ аз касалиҳои сироятии ҷинсӣ яке аз самтҳои амалиёти ахлоқ мебошад ки имрӯзҳо милитсияи суғд доир намуда истодааст. Дар доираи амалиёти мазкур ҷойгоҳи ба ҳаракатҳои бадахлоқона заминагузоранда санҷида мешавад. Кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд ҳамин гуна чорабинии ҳуқуқӣ гузаронида фаъолияти марказҳои дилхуширо ки имрӯзҳо баъзе аз занону духтарони ба хизматрасониҳои шаҳвонӣ машғул буда дарёфти мизоҷ баҳри хизматрасониро маҳз дар ҳамин нуқтаҳо ҷустуҷӯ карда марказҳои дилхуширо ба макони ҷалби муштарӣ табдил додан, санҷида баҳри муайянсозии ҷавонзанҳои ҳаёти носолими зидди ахлоқӣ пешбаранда ба шуъбаи милитсия дастрас намуданд. Давоми чанд соати кори 156 нафар занону духтарони аз 19 то 45 сола ба шуъбаи милитсия дастрас ва ба онҳо суҳбатҳои профилактикӣ ва корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузаронида шуд. Инчунин бо мақсади пешгирӣ аз касалиҳои сироятии ҷинсӣ дастрасшудаҳо аз ташхиси тиббӣ гузаронида шуданд. Бо гузарондани амалиёти ахлоқ мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд мехоҳад пеши роҳи зуҳуроти хатарафзо гирифта шавад. Дар ҷараёни амалиёти мазкур барои беқайд зиндагӣ кардан ва машғул шудан ба фоҳишагӣ 50 маводи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. бо ташкили чорабиниҳои мақсаднок кормандони хадамоти огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд оварагардӣ ва дигар машғулиятҳои дар камолоти маънавии ноболиғон таъсири баддоштаро пешгирӣ менамоянд. гузориши навбатӣ ин мавзӯъро пайгирӣ менамояд. вақте ки фарзандон аз назорат дур ва ба таълиму тарбия фаро гирифта намешаванд, чунин бетаваҷҷӯҳӣ омили воқеӣ ба амалҳои ношоиста ва кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ даст задани ноболиғон мегардад. зимни баргузории рейди шабона кормандони хадамоти огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд дар бевақтиҳои шаб ба беҳудагардӣ машғул шудани наврасони 16 ва 17 сола истиқоматкунандагони ноҳияҳои Зафаробод ва Деваштиҷро муайян карданд. наврасон донишҷӯёни литсеи касби сохтмонии шаҳри Хуҷанд мебошанд ки шабгардиро ихтиёр карданд. бо наврасон корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузаронида шуд. бо пешниҳоди матлаби мазкур аз падару модароне ки фарзандонашон ҳамчун донишҷӯ ё хонанда дур аз муҳити хонавода зиндагӣ мекунанд, хоҳиш ва талаб карда мешавад ки аз реҷаи рӯзгузаронии фарзандон огоҳ бошанд ва назорати онҳоро аз мадди назар дур насозанд, зеро камтарин бетаваҷҷӯҳӣ дар камолоти фарзанд бетаъсир нахоҳад монд. масъулини шӯъбачаи огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан низ аз рӯи нақшаи корӣ санҷишҳои назоратӣ гузаронида вақтгузарониҳои беҳудаи наврасонро бо татбиқи корҳои фаҳмондадиҳӣ ва таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ дар доираи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак пешгирӣ мекунанд. нуқтаҳои бозиҳои букмекерӣ, марказҳои компютерӣ, толорҳои саққобозӣ мавзеъҳое мебошанд ки таваҷҷӯҳи ноболиғону наврасон бештар дида мешавад. аз ҳамин лиҳоз кормандони милитсия мунтазам ин гуна марказҳои хизматрасониро месанҷанд. мақсади мо кормандони шӯъбачаи огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғон ва ҷавонон дар шаҳри Истаравшан аз гузарондани ин гуна чорабиниҳои санҷишии маърифатӣ дар он аст ки ноболиғон тарзи ҳаёти солимро пеш баранд. бо дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд ҳамин гуна корбариҳои назоратии алоқаманд ба ҳаёту фаъолияти наврасону ҷавонон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд гузаронида мешавад ки ҳадафи он роҳнамоии насли оянда ба ахлоқи ҳамида мебошад. ҳар як ронандаи ҳушманд бояд донад ки риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ қадам сӯи марг аст. дар ин бахши барнома гузориши ҳамкасбонамон аз шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ оид ба садамаҳои роҳу нақлиётии ҳалокатовар ҷой дода шудааст. ҳарчанд баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо, пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, бозрасии давлатии автомобилии вилояти суғд корбарӣ намоянд ҳам мутаассифона боз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибатҳои марг аз худ дарак медиҳад. масалан, санаи 28 сентябри соли 2024 тахминан соатҳои 11:20 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш 3338 AD02 таҳти идораи Бегмуродов Муҳаммадӣ соли таваллудаш 1949 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакен ҳангоми ҳаракат дар
роҳи автомобилгарди айни Панҷакент дар километри 87 ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҳасани шаҳри Панҷакент аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард Мирзоев Файзулло соли таваллудаш 1955 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ки роҳи нақлиётиро аз канори чап ба канори рости роҳ убур мекард пахш намудааст. Дар натиҷа пиёдагард Мирзоев Файзулло ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. худи ҳамун рӯз санаи 28 сентябри соли 2024 тахминан соатҳои 18:40 ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Volvo рақами қайди давлатиаш KZ835 ADN 17 таҳти идораи Анартаев Мураджан соли таваллудаш 1981 шаҳрванди ҷумҳурии Қазоқистон ҳангоми ҳаракат дар роҳи автомобилгарди нояи Боҷон Ғафуров ба автомошини тамғаи BMW рақами қайди давлатиаш 1101VR02 таҳти идораи Усмонов Ёқубҷон Ғафурович соли таваллудаш 1958 истиқоматкунандаи нояи Боҷон Ғафуров бархӯрдааст ки дар натиҷа ронандаи автомошини тамғаи BMW Усмонов Ёқубҷон ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. таҳлилҳои шӯъбаи бозрасии давлати автомобили вилояти Суғд дақиқ кардааст ки бештари садамаҳои нақлиётӣ дар натиҷаи баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт, риоя накардани қоидаи сабқат ва ҷойвазкунӣ ба қайд гирифта шудаанд. аз ин хотир ронандагонро зарур аст ки ҳангоми идораи автомошина бениҳоят бо диққату эҳтиёткор буда ва ба талаботи қоида ҳаракат дар роҳ қатъиян риоя намоянд. бо мақсади гиромидошти хотираи неки собиқ муовини вазири корҳои дохилӣ генерал майори хизмати дохилӣ Акбар Али Умаров муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 деҳаи лангари ҷамоати деҳоти тағояки ноҳияи Спитаменро ба номи ӯ гузоштанд. чорабинӣ ба рӯзҳои рост омад ки мафсуф агар дар қайди ҳаёт мебуд 100 сола мешуд. бо қарори маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 деҳаи лангари ҷамоати деҳоти тағояки ноҳияи Спитаменро ба номи собиқ муовини вазири корҳои дохилӣ генерал майори хизмати дохилӣ Акбар Али Умаров номгузорӣ карданд. ба ин муносибат рӯзи 28 сентябр дар саҳни мактаби мазкур бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия собиқадорон ва кормандони мақомоти корҳои дохилӣ омӯзгорону хонандагон ва аҳли пайвандони марҳум чорабинии тантанавӣ доир карда шуд. номбурда 29 сентябри соли 1924 дар оилаи коргар таваллуд шуда таҳсилдидаи ҳамин мактабе мебошад ки имрӯз номи ӯро гирифт. ин иқдоми гирифтаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят боиси дастгирист ва хурсандии ҳамаи мо собиқадорон ва кормандони мақомоти корҳои дохилӣ гардидааст. мо бисёр шод ҳастем ки имрӯз яке аз мактабҳои ноҳияи Спитамен ба номи яке аз собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ собиқ муовини вазири корҳои дохилӣ Акбар Али Умаров гузошта шудааст. ин бисёр як иқдоми нек аст. ин барои ҷавонон дарси ибрат гашта барои тарбия намудан дар рӯяи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ сами босазо мегузорад. дар маросими номгузорӣ раиси ноҳияи Спитамен Темурҷон Нумонзода муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд полковник милитсия Асрор Дадоҷонзода собиқадорон ва фарзанди номбурда ба сухан баромада пайрӯҳаи зиндагӣ ва кору пайкори Акбар Али Умаровро ёдовар шуданд. иҷрои вазифаҳои партиявӣ ва сафарбар шудан ба фронт ҳамзамон фаъолияти баъдиҷангии Акбар Али Умаров дар сафи милитсияи тоҷик ба ҳайси корманди оддӣ то зинаҳои роҳбарикунандаи мақомот муфассал дар маърузаи баромадкунандагон зикр гардид. гуфта шуд ки номбурда баъди бозгашт аз фронт ба ҳайси омӯзгор дар ҳамин дабистоне ки ба номи ӯ гузошта шуд фаъолият карда баъдан аз соли 1948 бо пешниҳоди ҳизби коммунист ки аъзои фаъоли он буд ба кор дар сафи милитсия мегузарад. то соли 1973 дар вазифаҳои масъул ва роҳбарикунандаи вазорати корҳои дохилии тоҷикистони шӯравӣ аз ҷумла ба ҳайси муовини вазири корҳои дохилӣ ифои вазифа намудааст. баъди ба нафақа баромадан аз соли 1973 то лаҳзаи вафот соли 1980 ба ҳайси роҳбари ҷамъияти ронанда тайёркунии ихтиёрӣ кор кардааст. дар ҳафти ҷамъомади тантанавӣ аз номи вазири корҳои дохилӣ ба ҳамсари Акбар Али Умаров Лутфӣ Умарова ки имрӯзҳо дар ҳалқаи фарзандону наберагон давлати пирӣ меронад медали милитсияи тоҷик тақдим гардид. номгузорӣ шудани мактаб ба номи собиқадори мақомоти корҳои дохилӣ нишонаи эҳтиром ба фарзанди диловари ватан аст. ҳамдиёрон барои зиндаву ҷовид мондани номи ӯ мактабро ба номаш гузоштанд. Я Умарова Гульнура Акбаровна, дочь генерала Акбара Умарова, в честь кого мы сегодня собрались все здесь, празднуем его столетие.
29 сентября 24 года мой папочка родился. И в честь него назвали школу номер 8, в которой мы сейчас находимся. И вот такая светлая память осталась после папы. Вот мы решили ее увековечить. Спасибо нашему президенту Эмомали Рахмону, который помогает возродить память о таких людях, о честных, о порядочных, которые всегда были на передовой. бо ташаббуси пайвандон дар мактаби мазкур ҳуҷра-музей ташкил карда шудааст ки фарогири маълумоти зарурӣ аз ҳаёту фаъолияти генерал-майёри хизмати дохилӣ Акбар Али Умаров мебошад. аксу ҳуҷҷат, китобу ашёву лавозимот, медалу нишон ва дигар далелҳои хотиравӣ аз рӯзгори ибратбахши собиқадори мақомоти корҳои дохилӣ имконият медиҳад ки ҳар нафар вобаста ба зиндагиномаи фарзанди содиқ ба ватан маълумот гирад. Синфхона-музей василаи хубест барои тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи дӯстдории ватан ва интихоби касб. инҷо расидем ба интиҳои барнома барои имрӯз. дар хотима чун ҳамешагӣ риояи қонун ва интихоби роҳи дурусти зиндагиро тавсия дода умедворем ки бо дидани хатои дигарон ҳаёту саломатӣ ва зиндагии ободи худро ҳифз намуда фардоятонро аз имрӯз беҳтар месозед. то дидори навбати хайр.